Ассалому алейкум тамошобинони азизи ман. Хуш омадед ба видеои мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, материалҳои ипек чӣ тавре медонед ҳозир беҳад мудшидагиай. Марҳамат, метавонед дархост кунед. Чанд ранги гили дигарш омадагиай. И гилора ман авор кардаги набудам. Бо ин гилорша мехом имрӯза видеода шумода нишон диҳам. Хулас бе анамин санг 400 сомонан. Нархи арзонай бовар кунед, барои ки ино 600 сомонӣ порсол будан. Ҳозир 400 сомонӣ. Ана ин ранги дигаршай, талхабарг. Диден? Рангакаш хушрӯви фасонай. Ипек порсол нигиндоруш 1000 сом қариб буд. Бенигинаш бошад 600 сомон. Ҳозир бошад. Ина мо ҳозирашта фақат бенигин дорем. Бенигин дорем, нархошона 400 сомонӣ кардагем. Бовар кунед хушрӯвай. Ғав сакаки фасонакай. Медиде? Ана е ранги дигаршай, коричневый. Е рангшам бисёр харидорӣ кардан. Бисёр рангакои фасонай, марҳамат. Дер накунед духтаракои хушрӯ. Касе ки ипек харай, нависен ҳозир и материалора ҳама пӯшида истода. Ҷои ами комбахту дигарода ҳозир ипек гирифтестиян. Ҳам салқинакай, ҳам ҳеҷ намеша. Материали тоза турецкиай. Аз дигар рангошам аз шумода нишон метиҳам. Марҳамат, и рангшам. Ина ин рангаш анаи хелай. Ино ранг мезананд духтаро, нигоҳ кунед, приливатса мекунанд. Мегири дигар рангай, бо камакак хеле ларзони дигар ранг мешава. Диден? Хушрӯвай. Хулас ки материалаш материали фасонай. Паплинаки хушрӯвай. Ира паплини ипек меган. Мана гулакоша бинед. Аҷоиб ботай. 400 сомон як либосшай. Аз ана ин сиёҳ ба нишон метиҳам. Имрӯза видеода ду намуд сиёҳ омадагиай. Ина ин намудша ман як навурда нишон дода будам шумода. Ина нағз гирифтан. Ино сиёҳан, дар навор камакак серича омадистай, вале сиёҳан. Сиёҳи бадам нестано, вале сиёҳан. Хулас ана ин намудаш ҳастай. Баъд ҳозир бо як гили дигарш ҳастай. Ай ҳами сиёҳ. Ана и дигар гилаш сиёҳа. И чапанагишай духтаро. Ина ҳозир ростанагиша ман шумода нишон диҳам. Ина ана ин аз ростанагиш анам хеле блеск дора. Мана глош. Сиёҳакай и. Бисёр хушрӯван инора нағз гирифтестиян. Дер накунед духтаракои азиз. Аз анами паплинои ипек. Баъд ана и рангаш ҳастай. И рангам як навор пеш нишон дода будем. Духтаракода маҳқул шид. Ҳозир боз дар ин наворам нишон додистам. То ин ки касоне ки надида бошанд, интихоб кунанд, бинанд. Бисёр ҳам ранги хушрӯвакай. Мана. Нархи ино як либосаш 400 сомонай. Бори дигар такрор мекунам. Пушаймон намешавед духтаро. Сифати аҷоиб хушрӯвай. Ами ҷои комбахта дигар чи гирифтана ҳозир барои тӯи маъракаҳо ҳама ипек карда истодай. Ина чапанагишай диден? Тараф ростанагиш. Ана охирон рангама шумода нишон метиҳам ва бо ҳамин навора ҷамъбаст мекунем. Марҳамат, ана и рангшам ҳастай. И грязно-розовый барина, ина гилакаш. Шумо гулша бинед чӣ хушрӯвай. И чапанагиша. Ана и тараф ростанагиша. Ипеко ду рангаян. Хоҳен и хел шакрта мекунед. Хоҳен хелша нигоҳ кунед. И тарафаш ҳам хел блеск дора тарафи ростанагиш. Диден? А и тарафаш бошад матвияй, паплинияй. Ина чапанагиш паплинияй. Мана. Хулас аз наздик ки дидед, боварӣ дорам ки маъқултон мешава. хутон баъд интихоб мекунем. Бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. Хайр то наворҳои оянда. Саломат бошед.